ҳар давлати соҳиби истиқлол дорои рамз ва муқаддасоти миллӣ аст ки муаррифгари он дар арсаи байналмилалист. Парчам аз зумраи рамзҳои муҳими давлатдорӣ буда, нишона ва аломати асосии ҳастии давлат ва муаррифгари он дар арсаи олам мебошад. бори нахуст масъалаи қабули рамзҳои давлатӣ дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардида буд ва пас аз пешниҳодҳои зиёд ниҳоят 24 ноябри соли 1992 бо қарори шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон парчами давлатӣ ба шакли имрӯзааш тасдиқ карда шуд ки он аз се ранг сурх, сафед, сабз ва тоҷу 7 ситора иборат аст. соҳиб гардидан ба ин муқаддасот яъне парчами миллӣ барои миллати ватанхоҳи тоҷик осон набуд, вале азму иродаи устувор ва талошҳои фарзандони ватандосту хиратманд моро комёб сохт то парчами миллии хишро дошта бошем. парчам ин рамзи давлатдорӣ ва соҳибистиқлолии ҳар давлату миллат ба ҳисоб меравад. парчами давлатӣ мояи ифтихори ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон, ифодагари иттиҳоду сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстӣ ва ҳуввияти миллии мардуми фарҳангии мо буда, мақсаду мароми созандаи Тоҷикистонро дар ҷилои рамзҳои худ инъикос намудааст. парчамдориву парчамбардорӣ ба халқи мо аз аҷдодон боқӣ монда. пайдоиши парчам таърихи хеле қадимӣ дорад. агар ба рамзҳо бо назари таҳлил ва таҳқиқ niгарем, ҳар як рамз дорои равшанкунии таърих, сарнавишту саргузашти қавмҳо, халқиятҳо, миллату давлат, инъикоскунандаи фарҳангу тамаддун, оромию осуиштагии мардуманд. дар таърихи қадимии рамзҳо парчам ба рамзи пирӯзӣ ва сипас ба рамзи давлатдорӣ табдил ёфтааст. ҳар шахсе ба сари худмат меомад, соҳиби тахту салтанат мегашт, тоҷи шоҳӣ ба сар мениҳод, парчамро бузург ва муқаддас меҳисобид ва онро баланд меафрӯхт. Тоҷикистон, парчамат тоҷи сар аст. парчами ту аз ҳама болотар аст. парчами ту парчами адл асту дод, ки дурахши коваи оҳангар аст. аз миёни халқ гардида баланд, зин сабаб дар парчами ту бовар аст. бо таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдому ташаббусҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 3 августи соли 2011 бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо садо додани суруди миллӣ парчами давлатӣ бо баландии 165 метр афрохта шуд ки яке аз баландтарин парчамҳо дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. парчами давлатӣ ин таҷассумгари таъриху тамаддуни миллати тоҷик ба ҳисоб рафта гувоҳӣ аз он медиҳад ки миллати тоҷик таърихи бостонӣ дорад. парчам ин баёнгари сулҳу оромӣ ва ҳамбастагӣ мебошад ва нақши бузурги созандагӣ дошта рамзи гӯёи фарҳанги миллат ба шумор меравад. парчами давлатӣ пеш аз ҳама рамзи соҳибистиқлолии давлатист ва ҳар як давлате ки дар муносибатҳои сиёсӣ иштирок мекунад дорои парчаме мебошад ки тавонад онро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ созад. аз ин лиҳоз парчам ин рамзи ҳастии давлату миллат мебошад. боиси ифтихор аст ки дар баробари дигар давлатҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид парафшон аст. парафшонии парчам ин гувоҳӣ аз ободию озодӣ ва пешрафти мамлакат мебошад. баробарӣ назар кардан ба ин рамзи давлатӣ ҳисси ватандории ҳар як шаҳрванд бедор мегардад. аз ин рӯ ҳар яки мо вазифа дорем ки ҳамеша баҳри посдории ин рамзи давлатӣ кӯшиш намоем. парчами миллии мо бо хусусият ва рангҳои худ аз дигар парчамҳо фарқкунанда буда дорои маънӣ ва муҳтавои худ мебошад. ранги сурх мубориза барои озодӣ, шуҷоат ва мардонагӣ. ранги сафед рамзи тозагӣ, покӣ, роҳи сафеди зиндагӣ ва ояндаи дурахшони ватан. ранги сабз рамзи табиати сабзу ҳамешабаҳори кишвар. тоҷе ки дар парчам таҷассум ёфтааст нишона аз тоҷдории миллати тоҷик ва таърихи кӯҳан доштани он шаҳодат медиҳад.
7 ستاره آن را باشد، 7 اقلیم جهان و 7 قبط زمین و آسمان و 7 ستاره برادران منصوب می‌دانند. парчами даврони соҳиб истиқлол ин ифодагари якдилию ҳамбастагӣ, сулҳу оромӣ ва суботи мамлакат ба ҳисоб рафта, имрӯзҳо бисёр фарзандони далиру шуҷои мамлакат дар зери парчами миллӣ саф ороста баҳри ҳифзу дифои ин сарзамин талош менамоянд. мардуми кишвар бахусус ҷавонон чун қишри фаъоли ҷомеа дар посдорӣ ва муаррифии рамзҳои давлатӣ, хусусан парчами миллӣ, нақши аввалиндараҷа доранд. насли ҷавони кишвар танҳо дар сурате метавонад муаррифгари давлати миллӣ ва парчами худ дар арсаи байналмилалӣ бошад ки дар тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеа муваффақ бошанд. хушбахтона варзишгарони меҳан дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ бо ғуруру ҷасорати ватандорӣ борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дастболо гардида парчами давлатиро парафшон намудаанд. бо мақсади гиромӣ доштани арзиши парчами давлатӣ, арҷгузории сокинони мамлакат ба ин муқаддасот ҳамасола 24 ноябр дар саросари кишвар ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ таҷлил мегардад. дар арафаи таҷлили ин иди пуршукӯҳ мардуми саодатманди диёр ифтихор аз соҳибдавлативу соҳибистиқлолӣ ва парафшонии парчам дар фазои тоҷикистони озод менамоянд. аз ин рӯ месазад қайд намуд ки таҷлили рӯзи парчам метавонад дар бедории таваҷҷӯҳи мардум ба ин муқаддасоти миллӣ ва шинохти ҷойгоҳи он саҳми бориз гузорад. муддати 32 сол мешавад ки парчами давлатии мо дар фазои сулҳу суботи комили ватани азизамон парафшонӣ карда ба диёри зебоманзарамон ҳусну таровати дигар мебахшад. аз ин лиҳоз моро мебояд ки ба қадри ин неъмати бебаҳои давлатдорӣ бирасем ва барои ҳифзу муаррифии он доимо талош намоем.